салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. ҳозир мо баромадем ҳамакаса тарафи торгови центри Мегабелаи Дача рафта истодаем. Хостем ки имрӯз шаварам выходной буд, камтар прогулка кунем, камтар гардем ва ягон чизе ки дар кор аст аз магазинҳо харида биёем. ҳозир акнун мо рафта истодаем. Ҳамин хел берун камтарак шамол шуд, не ки беҳад ҳаво имрӯз гарми хушрӯ аст. ҳозир акнун мо меравем дӯстонам, ҳамроҳи мо бошед ва моро ҳамроҳӣ кунед дӯстони азизам. ана Микаили мо, касе ки пурсид Микаилро ки нишон наметия гуфта, ана Микаил даводав кардеса буд, ғалтид, барои ҳамин оста оста раҳ гаштеса. ҳозир акнун инҷа мо як мошин гирифтем, мешинему меравем дӯстонам. ана духтарам аллакай расидем торгови центри Мегада. ҳозир акнун мегардем. ин торгови центр беҳад калон аст. аввал хостем ки Ашан дароем. дар Ашан ягон ов, ягон чӣ харему, баъд Микаилро ҷои детскиш барем, ки камтар бозӣ кунад. ана мо омадем духтаро ҷои детски барои Микаил, ки ҳамин хел бозӣ кунад. Он қадар ҷо надорад барои ин хел кӯдакҳои майда. ҳамин хел якта зонааки майдаак будааст. агар ки хоҳӣ ки кӯдакат бозӣ кунад 300 рубл будай. ами аз саҳар то вақти маҳкам шуданша агар ки бозӣ кунӣ ҳеҷ чиз намегӯяд. мехоҳӣ ки агар ки равӣ ягон ҷо мерай мегардӣ, боз меоӣ, кӯдак ҳаминҷа мемонӣ, бо дарши кӯдак бозӣ кардан мегирад. мисли ҷо ки ҷое аст, не ки ин дигар чӣ ном дорад, комик ном дошт ё ин ки космик ном дошт, ҳамин хели ҷо аст. ҳозир акнун Микаили мо дар инҷа камтар бозӣ мекунад. бо дарчи меравем, магазинҳо тамошо мекунем. духтаро мо онҷа баромадем, омадем детский мир, чизои даркориро харидем. акнун хона меравем. мо аллакай мошинда савор шудем, рафта истодаем хона. беҳад бисёр гаштем. Микаилам беҳад бисёр бозӣ кард, монда шуд аллакай. як маротиба хоб карда хест. акнун мо дарши роҳ ба сӯи хонамон карда истодаем. хона ки рафтам, чизои харидагиман нишон метиҳам. ана дӯстони азизам, мо аллакай хонада расидем. аз магазини детский мир, аз Ашан, ҳамин хел ягон чӣ дидам, ҳамоана харида омадам. ҳамин хел мо якта автокресло харидем барои Микаил. мо бисёр ба мошин ҳама ҷо меравем. ин хеле надошта бошем беҳад қин аст. Микаил беҳад ғам метиҳад.
барои ҳамин яктаин хеле харидем. Детский мир боз яктай дигар плёнка одноразовӣ ба ман дар кор буд, инам харидам, 5 та дорад. Ва боз ҳамихел 1-2 та либосча харидем. Якта боди ҳамихел калонак барои Микаэла харидам. Ман беҳад нағз мебинам кӯдак да боди пӯшондан, барое ки вақте мепӯшонӣ поёнаш ҳамихел памперса пӯшонди, памперса нағз маҳкам мекунад. Ягон ҷои кӯдакам ҷазир намешавад агар ки ҷазир кунад худашро. Бо яктай дигар ҳамихел комбизион харидам барои ниники навамона. Чӣ хеле мебинед, ин беҳад қимат аст, 999 рубл, скидка шудааст 299 рубл. Хел гармака ки хушрӯ. Боз ҳамихел яктаи дигар полотенса харидам барои Микаэла. Полотенса доштем, ҷазир шудааст. Бо акнун яктаи дигар нав харидемаш. ҳозир кушода мебинем. Духтаро полотенса качестваш нағз. Ина ай ашан харидам. Бо ҳамихел барои сари кӯдака хох кардан ҷоак дорад. Бинед чӣ хел полотенсаи калони хушрӯ. Боз аз детский мир харидам яктай дигар ҳамихел комбизион. 2 та хардагӣ будам, якташа Микаэл дада ҳамунҷа пӯшондем, барое ки либосаша ҷазир кардагӣ буд. 2 таи дигар ҳамихел шапкача барои Ниника харидам. Ҳардуяш комплект 149 рубл. ҳамихел нагуфта намонам ки детский мир беҳад чизош арзон шудагӣ аст, скидка рафта истодааст. Магазинош ӯ қадар не, агар ки через интернет магазинаш заказ кунӣ беҳад выгоднаи бад мешавад, арзони бад. Ана хел носкиякҳои гармаки хушрӯа харидам. 149 рубл, 5 та дорад. Унаш 3 та дошт, 79 рубл. Анам ино будан хариди имрӯзаи мо духтаро. Мо ростӣ қадар харид кунем рафтагӣ набудем, просто ҳамихел гаштан барои камтар дам гирем гуфтем равем. Микаэла ҳамихел ҷои детский барем бозӣ кунад гуфта. Барои ҳамин аку ки магазин даромадӣ нахарида намешавад. Боз имрӯз ҳамихел якта посилкаи мо аз сайти Wildberries омад. ҳамихел либосча барои Ниника заказ кардагӣ будам. Дар ин ҷо комплект куртача катизорча. ҳозир мекушаем, ба шумо нишон медиҳам. Ана духтаро, ҳамин чизи заказ кардагии ман бинед чӣ хел хушрӯвак аст. ҳамихел светика бутак барои бачаҳако. Чӣ хеле гуфтам, аз сайти Wildberries заказ кардам. ҳардуш комплект беҳад качестваш нағз, мехки хушрӯ, ягон эффекту дефект надорад. Ва ин ҳамихел либосака ҳардуш комплект 296 рубл ё ки 98 рубл. ҳамихел скидка қатӣ заказ кардам. изорчаш ҳамихел почаакош маҳкамаки хушрӯ, качествашам беҳад нағз. Бубуд барои духтарако, кадоме ки агар ки хоҳад заказ кардан, артикулаша пурсад, ман да комментария мемонам. Шумо метавонед ки ҳамуна гирифта да Wildberries да поискаш занед, мебарояд ва шумо ҳам метавонед ба ҳазур заказ кунед. дӯстонам, дар ин ҷо ман влогро ба анҷом мерасонам. Хай дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи худованд бошед.